бино ба пажӯҳиши Институти сиёсати ҷамъиятӣ тақрибан 37% аҳолии Қазоқистон бехона буданд. шумори онҳое ҳам ки тавони харидани хонаро надоранд, то рафт бештар мешавад. Сабаби аслӣ нархи гарони манзил аст ки имсол беш аз 40% боло рафт. нархи хона дар биноҳои нав солона дар Оқтепа беш аз 32%, шаҳри Нурсултон қариб 28% ва Уст-Каменгорск 26% зиёд шудааст. арзиши хонаҳои кӯҳна дар Қизилдара 44%, Уст-Каменгорск 43%, Толдиқурғон 43% ва Нурсултон 41% боло рафтааст. ба рақами бюрои миллии омор Анура Мукаева, корманди оҷонсии амволи ғайриманқул, бовар надорад. ба гуфтаи ин миёнрав, хонаҳо дар маҳаллаҳои начандон маъруфи Нурсултон харидорӣ зиёд надоранд ва ягона роҳ барои фурӯши онҳо арзон кардани нарх аст. ин хонафурӯш мегӯяд нархи хона дар биноҳои нав воқеан боло рафтааст, зеро қимати масолеи сохтмонӣ ҳам афзудааст. Из-за стройматериалов и из-за, допустим, онҳо вобаста ба харҷу буҷаи худ нарх мегузоранд. маблағе ки пештар онҳо барои сохтмон ҷудо мекарданд, ҳоло кофӣ нест. қаблан хонае бо масоҳати 33 метри мураббаъро аз ширкати Comfort Plus 11 миллиони қазоқӣ харидан мумкин буд. ҳоло бо 17 миллион манзиле бо масоҳати 36 то 40 метри мураббаъ ёфтан душвор аст. тяжело найти. бо болоравии нархи хонаҳо иҷораи он ҳам гарон шудааст. дар нимсоли ахир нархи иҷора дар Қазоқистон 20% афзудааст. қазоқистониҳое ки аз ҷамъоварии пул барои хона хаста шудаанд, мегӯянд акнун амалишавии орзуи деринаашон боз ҳам мушкилтар шуд. ҳоло нархи ҳама чӣ боло рафтааст. сарватмандон бойтар мешаванду камбағалҳо боз ҳам нодортар. нафақапулӣ ба чизе намерасад. нархи хона ҳар сол нарх боло меравад. ҳар сол тақрибан то 1 ё 2 миллиони қазоқӣ боло меравад. воқеан гарон шудааст. масалан дар Костана ман 60,000 месупоридам. инҷо 150,000 пул иҷора медиҳам. зиндагӣ гарон шуда истодааст. як сабаби болоравии нархи хонаро ба барномаи давлатии ипотека рабт медиҳанд, ки барои харидани хона қарзи бо имтиёз пешниҳод мекунад. ин талабот ба хонаро боло мебарад, вале даст кашидан аз ин барномаҳои давлатӣ ҳам ба гуфтаи мутахассисон роҳи ҳал нест. агар чунин тасмиме гирифта шавад, бале нархҳо мумкин аст ки поин раванд, аммо ин мушкилоти дигареро ба миён меорад. ба далели тағйир ёфтани нархи бозор ва баҳраи гарав, аксар банку қарздорон зери фишори сахт мемонанд. гузашта аз ин чунин тарҳ талабот ба масоҳати ҳар метри мураббаъро кам мекунад ва дар маҷмӯъ соҳаи сохтмон ба буҳрон дучор мешавад. вале ба гуфтаи ин коршинос, хона дар Қазоқистон ба ин наздикиҳо арзон нахоҳад шуд.